و دوستان عزیز، پهلوانی که یک تگی کبود باور کرده است چهره سرشناسی کشور جهانگیر مجیدوف و حریف او سامی چوچی پهلوانی بلگیا که هر دو پهلوانان در حال سبقت را شروع کردند و گریبان پهلوانی ما را داشته است. چوچی سامی و شیدای نخست برای جهانگیر مجیدوف نشان میدهد داوری مرکز. و جهانگیر بار دیگر دست و کمر حریف را میگیرد و با این امکان نمیدهد. چوچی سامی، این پهلوانی 29 ساله بلگیا، پهلوانی که ماه فوریه سال 2022 در گرند اسلم تل آویو مدال برنجی را کسب کرده بود و اینچنین ماه فوریه سال 2022 در گرند اسلم پاریژ مدال برنجی را کسب کرده بود. و جهانگیر مجیدوف باشد پهلوانی ما داوری مرکز شیدای دویم را نیز برای نشان میدهد. 22 سال دارد جهانگیر مجیدوف و با حریف بلگیاییش گوشتین میگیرد. و بار دیگر کمیکات را خیلی مستحکم میگیرد جهانگیر مجیدوف. 26 نوامبر سال 2021 در گرند اسلم ابودابی مدال برنجی این مسابقات را کسب کرده بود جهانگیر مجیدوف. و بار دیگر گشته و برگشته کمیکات میگیرد و حریفش چوچی سامی کمی از پهلوانی ما، از حرکت و از اصولهای پهلوانی ما دوری میجوید. بار دیگر از یک طرف کمیکات میگیرد جهانگیر مجیدوف و از حرکت های پهلوانی ما خود را کنار میگیرد و یک پرتافتی دیگر را خواست ما انجام رساند مجیدوف. و دوشیدا نشان داده است برای پهلوانی ما داوری مرکز. و دوباره هر دو از جای برمیخیزند و سبقت را ادامه میدهند. بار دیگر داوری مرکز برای دیگر یک پرتافت را خواست و انجام رساند جهانگیر مجیدوف. کمیکات را از یک طرف میگیرد و خود را کنار میگیرد، چرا که داوری مرکز این حالت را به نظر نمیگیرد. و اگر آنا این گویا که داوری مرکز این سخنی ما را شنیده باشد و در حال شیدای نخست را با چوچی سامی نشان میدهد، چون که پای در پای از پهلوانی ما دوری میجوست. بار دیگر جهانگیر در حرکت است و در هجوم است، یک پرتافتی دیگر را خواست به انجام رساند و پهلوانی ما رو میباید خیلی احتیاطکارانه گوشتین بگیرد. بار دیگر داوری مرکز اجازت برای گوشتین گرفتن میدهد و جهانگیر خود را خیلی قوی نشان میدهد. باز آن همان کمیکاتی که گشته و برگشته میگیرد و ثانیه های آخری وقتی اساسی هم پشت سر میشوند. و بار دیگر یک پرتافتی خیلی هم سر وقتی بود از جانب چوچی که جهانگیر مجیدوف پهلوانی ما خیلی هم خوب خود را دفاع کرد. بار دیگر کمیکات هم میگیرد و
дар иҷрои усул аст ва аз майдони марказӣ паҳлавони моро берун мекунад. Чучи Сами каме хаста ба назар мерасад. Чучи паҳлавони Белгия ва Ҷаҳонгир гаштаю баргашта дар ҳаракат аз худро фаъол нишон медиҳад, зеро ду шидо паҳлавони моро таҳдид мекунад барои бохт ва мебояд гӯштӣ мегирад. ҳамин тавр 4 дақиқаи вақти асосӣ пушти сар мешавад. кор ба вақти тиллоӣ мерасад. кор ба голден скоҳ ва Ҷаҳонгир бори дигар камари ҳарифро мегирад ва дубора аз майдон берун мегардад. Чучи Сами ва каме ба духтур ниёз дорад паҳлавони мо. ва Чучи Сами ин паҳлавони 29-солаи Белгия рақиби Ҷаҳонгир Маҷидов дар радабанди ҷаҳон дар ҷои панҷум меистад. 3824 имтиёзро доро мебошад. баъд аз чанд лаҳза паҳлавони мо ҳаминтар бармегардад барои татами. ва сабқатро дубора шурӯъ мекунанд. бори дигар Ҷаҳонгир гиребони ҳарифро хеле мустаҳкам мегирад ва каме фаъол мегардад. Чучи ва як партофти хело ҳам сари вақтӣ буд аз ҷониби Маҷидов. ва ин ҳолатро доварони марказ дубора аз назар мегузаронанд ва муайян месозанд ин партофти паҳлавони моро. хело ҳам партофти сари вақтӣ буд. ва ҳоло муайян мегардад. Маҷидов ҳамин тавр имтиёзи вазарӣ дода мешавад ва пирӯзӣ насиби паҳлавони мо мегардад. табрику аҳсанаш мегӯем. ва дӯстони азиз, ҳамон лаҳзае фаро расидааст ки паҳлавони мо Ҷаҳонгир Маҷидов дар марҳилаи сеюми вазни зери 90 кило бо ҳамроҳи ҳарифаш Борчашвили Адам аз Австрия барои татами баромаданд. дар ҳол кумиката мегирад Борчашвили Адам ва паҳлавони мо аз сари китф мешинад ва Борчашвили бошад худро аз паҳлавони мо дур месозад. ва довари марказ дубора иҷозат барои гӯштин гирифтан ба ҳарду паҳлавон медиҳад. ва Ҷаҳонгир Маҷидов бояд хеле эҳтиёткорона гӯштин бигирад. дасту гиребони ҳарифро хеле мустаҳкам гирифтааст Маҷидов. ва бори дигар барои нодуруст доштани кумиката шидои нахуз ба паҳлавони Австрия Борчашвили нишон медиҳад довари марказ. ва Ҷаҳонгир Маҷидов хеле оромона кумиката мегирад ва
як бора ҳарду паҳлавонон гаштаю баргашта кумиката мегиранд. ва дасту гиребони Борчашвилиро доштааст. ва як ҳолати хеле ҳам хатарнок буд барои Ҷаҳонгир Маҷидов, вале ин ҳолатро бартараф мекунад. хеле ҳам як партофти саривақтӣ буд аз ҷониби Борчашвили. ин паҳлавони яктаги сафед дошта ва паҳлавони мо ин ҳолатро дарҳол худро дифоъ кард ва бартараф кард. ва дубора ҳарду паҳлавонон сабқатро шурӯъ мекунанд. ва дубора ин ҳолатро мехоҳад такрор кунад ва ин ҳолатро паҳлавони мо пайхас кардааст ва иҷозат барои ин ҳаракат дигар намедиҳад. бори дигар дасту гиребони паҳлавони моро хеле мустаҳкам гирифтааст Борчашвили. ва ҳарду як зайл кумиката мегиранд. ва довари марказ сабқатро боз медорад. ва шидои нахустро ба паҳлавони мо нишон медиҳад довари марказ. бори дигар ҳарду паҳлавонон бо як шидо муҷозот гардиданд аз ҷониби довари марказ. бори дигар Ҷаҳонгир Маҷидов фурсат дорад барои партоф кардан. дасту камари ҳарифро хеле мустаҳкам гирифта ва довари марказ сабқатро боз дошт. ва шидои дуюмро низ ба паҳлавони Австрия нишон медиҳад довар. ва ана ҳамон усуле ки гаштаю баргашта Борчашвили такрор мекунад ва инро бояд Маҷидов дарк кунад ва иҷозат барои партоф кардан ба ин паҳлавон надиҳад. бори дигар хеле ҳолати муносиб барои партоф кардан барои Маҷидов. ва бори дигар дасту гиребонро медорад ва ин иҷозат намедиҳад Борчашвили. ва тартиб дар овардани яктак Маҷидов дубора сабқатро шурӯъ мекунанд. бори дигар дасту гиребонро хеле мустаҳкам нигоҳ медорад Маҷидов. танҳо фурсат барои партоф кардан. як бори дигар хост бо пой ҳаво диҳад ҳарифро Борчашвилиро ва Борчашвили ин ҳолатро дарк кард ва худро дифоъ кард. бори дигар гиребони ҳарифро хеле мустаҳкам гирифтааст Ҷаҳонгир. дақиқаи вақти асосӣ ба поён мерасад. кор ба вақти тиллоӣ мерасад. кор ба голден ско мерасад. ва мо мебинем ки паҳлавони мо Ҷаҳонгир Маҷидов дар вақти тиллоӣ кадом партофти тиллоиро барои ҳамон ва як партофти дигар бебинем кадом партофтро ба анҷом мерасонад. дубора ба сари китф мешинад. ва гаштаю баргашта Маҷидов Борчашвилиро
ҳаво медиҳад ва ҳамин тавр ишора барои ба тартиб дар овардани яктак медиҳад ва ҳамин тавр дӯстони азиз шидои сеюмро низ ба паҳлавони Австрия Борчашвили нишон медиҳад ва пирӯзӣ насиби паҳлавони мо Ҷаҳонгир Маҷидов мегардад. ва дӯстони азиз мо аз назди экранҳои худ дур намеравем ва ана ҳамин партофтҳои зебои паҳлавони худамон дӯстони азиз лаҳзае фаро расидааст ки дар якҷоягӣ ҳама дастгирӣ мекунем. ҳала паҳлавоне ки яктаги кабуд бавар кардааст чеҳраи саршиноси кишвар Ҷаҳонгир Маҷидов ва ҳарифи Тот Криштиан паҳлавони Венгрия ки дарҳол ҳарду паҳлавонон сабқатро шурӯъ карданд. паҳлавони мо бо ана ҳамон қаду қомати андак аз ҳарифаш баландтар гӯштин мегирад ва ана ҳамон кумикатаро аз дастони ҳариф хеле мустаҳкам мегирад ва марҳилаҳои чаҳорякниҳоӣ вазни 90 кило ва шидои нахуст ба ҳарду паҳлавонон нишон медиҳад овари марказ ва Ҷаҳонгир Маҷидов кумиката мегирад аз як тараф ва Тот Криштиан бошад аз паҳлавони мо худро дифоъ мекунад. як ҳолати дигар ҳолати хеле ҳам муносиб барои партоф кардан барои паҳлавони мо ва Тот Криштиан бошад. ана ҳамон усуле ки сари китф менишинад барои паҳлавони мо барои Ҷаҳонгир Маҷидов каме хатарнок аст ва Ҷаҳонгирро мебояд каме эҳтиёткорона гӯштин бигирад. як ҳолати муносиб барои партоф кардан барои Маҷидов ва кумикатаро гаштаю баргашта ҳарду иваз мекунанд. бори дигар ва шидои дуюмро низ ба паҳлавони мо нишон медиҳад овари марказ ва Маҷидовро мебояд ба саростимагӣ роҳ надиҳад ва гаштаю баргашта кумиката мегирад. дасту гиребони ҳарифро мустаҳкам мегирад Маҷидов ва як партофти дигар ба анҷом расонид Тот Криштиан. ин хело ҳам дар боло қайд кардем барои Маҷидов хело ҳам хатарнок аст. ин усуле ки сари китф менишинад Тот Криштиан ва Маҷидов дубора ба майдони набард бармегардад ва сабқатро идома медиҳад. бори дигар бо як суръату бо як матонату бо як ғурури миллӣ гӯштин мегирад Маҷидов. имкон барои кумиката гирифтан ба ҳариф надиҳад Маҷидов ва як партофти дигарро хост ба анҷом расонад. бори дигар ҳарду аз ҷой бармехезанд ва ана ҳамон кумикате ки аз як тараф хеле мустаҳкам мегирад Маҷидов. ва як ҳолати хатарнок барои Маҷидов ва ин ҳолат дарҳол бартараф мегардад. ду шидо дорад паҳлавони мо ва бо як шидо муҷозот гардидааст паҳлавони Венгрия Тот Криштиан ва ҳарду бо суръат гӯштин мегиранд. хеле мустаҳкам дасту гиребонро гирифтааст Маҷидов.
ва гаштаю баргашта сари китф менишинад тот ва ин ҳолатро маҷидов пайхас кардааст. худро хеле хуб дифоъ мекунад ва бори дигар гаштаю баргашта ба замин менишинад Криштиан Тот ва Маҷидов бори дигар хост бо пой ҳаво диҳад ҳарифро. сонияҳои охири вақти асосӣ ҳам пушти сар мешаванд ва як Тот хост паҳлавони моро дар замин нигоҳ дорад, вале ба ин имкон намедиҳад. Маҷидов дубора аз ҷой бармехезад. бояд хастагии худро нишон надиҳад Маҷидов. паҳлавони мо бо ана ҳамон қувваву нерӯи иловагие ки дорад гӯштин бигирад. бори дигар ҳарду даст ба гиребон мегарданд ва бори дигар сари китф менишинад Тот Криштиан ва Маҷидов имкон барои партов карда намедиҳад. ҳамин тавр вақти асосӣ ба поён мерасад. 4 дақиқа ва кор ба вақти тиллоӣ мерасад ба голденскоҳ ва дар голденскоҳ мо аз чеҳраи саршиноси кишвар Маҷидов як партофти ана ҳамон тиллоиро дар вақти тиллоӣ интизор ҳастем. худро фаъол нишон медиҳад Маҷидов. бояд хеле эҳтиёткорона гӯштин бигирад, зеро бо ду шидо муҷозот гардидааст ва довари марказ сабқатро боз медорад. ва мутаассифона шидои сеюмро ба паҳлавони мо нишон медиҳад ва пирӯзӣ насиби паҳлавони Венгрия Тот Криштиан мегардад. чеҳраи саршиноси кишвар Ҷаҳонгир Маҷидов ва ҳарифи ӯ паҳлавони намояндагӣ мекунад Фаронсаро 35 сол дорад. Клерже Аксел дар ҳол ҳарду паҳлавонон ба ҳуҷум мегузаранд ва Ҷаҳонгир Маҷидов бо як тараф кумиката мегирад ва хеле чусту чолок ҳарду гӯштин мегиранд ва мебинем ки кадом корро ба сомон мерасонанд ҳарду паҳлавонон. Клерже Аксел паҳлавоне ки рақиби чеҳраи мо аст ва довари марказ амр барои истодан ва ҳарду паҳлавон мекунад ва шидои нахустро нишон медиҳад барои паҳлавони мо рақобатҳои тасаллубахш ва худро хеле фаъол нишон медиҳад. Клерже Аксел ва паҳлавони моро мебояд ва як ҳолати хеле ҳам муносиб барои паҳлавони мо буд, вале ин ҳолат дар ҳол бартараф мешавад ва ин ҳолатро пайхас кард ва як ҳолати хеле ҳам хатарнок, хеле ҳам мушкил барои Маҷидов ва хеле ҳам ҳолати хуб барои паҳлавони мо ки ҳолати асекоми ва ин ҳолат бартараф мегардад ва дар ҳол ин аз ин ҳолат худро дур мекунад. паҳлавони Фаронса ва довари марказ ин сабқатро боз медорад. қариб буд, ба пирӯзӣ қариб буд паҳлавони мо, вале дубора ҳарду аз ҷой бармехезанд. як шидо нишон медиҳад довари марказ барои Маҷидов ва ҳарду аз ҷой бармехезанд ва шидои нахустро ба паҳлавони Фаронса
клержи Аксел нишон медиҳад довари марказ. ва шидо боз пас гирифта мешавад. ва каме лаб бардоштааст паҳлавони мо ва баъд аз чанд лаҳза бармегарданд. клержи Аксел ин паҳлавони 35 солаи Фаронса дар даври аввал озод буд ва дар даври дуюм паҳлавони Исроил Кочман Лиро шикаст дод ва дар марҳилаи сеюм паҳлавони Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Кнауфро шикаст дод. ва дар ин марҳилаҳо бо паҳлавони шинохтаи мо Ҷаҳонгир Маҷидов хуб озмоӣ мекунад ва паҳлавони мо дубора ба рӯи гилем бармегардад ва интизор мешавад. рақибаш клержи Аксело. паҳлавони мо низ дар марҳилаи аввал озод буд. Дар марҳилаи дуюм Чучи Сами паҳлавони Белгияро шикаст дод ва дар марҳилаи сеюм Борчашвили паҳлавони Австрияро шикаст дод ва дар ин марҳила бо паҳлавони Фаронса сабқадро оғоз намуд. дар марҳилаҳои тасаллубахш ҳарду паҳлавон сабқадро шурӯъ намуданд. шидои нахустро барои клержи нишон медиҳад. як ҳолати хатарнок барои паҳлавони мо ва довари марказ ҳолати асекоми нишон медиҳад. хело ҳам ҳолати мушкил барои паҳлавони мо ва ҳарчанд кӯшиш мекунад, ҳарчанд заҳмат мекашад, вале дигар аз ин ҳолат баромадан қайди имкон аст. ва ҳамин тавр дӯстони азиз паҳлавони мо аз идомаи рақобатҳо маҳрум мегардад ва ҳарифи ӯ клерже Аксел ғолиб мебарояд. ва рӯзи охири ин гран-прии шаҳри Алмадаи Португалия барои мо ҳеҷ хурсандие наовард.